ассалому алайкум дӯстон, мардам тамошобинои канали Сауду ТВ. имрӯз 16 марти 2026 сол навори хонаҳои арзон тариқи кредит. дӯстони азиз, одамое ки кредит кофтесен, хонаҳои арзон кофтесен, пас ҳами канали Сауду ТВ баъри шумо навор мекуна ҳар рӯза пашти бача азиз. фақат дӯстон тамошои наворда, вақте ки тамошо мекунед навора, лайкора гузаронед, дар ҳами канали мо подписатсия кунед. аз ҳар як гӯшаву канори телевизион навор кардем. нарх наво аз 115 000 сомон сар мешавад дӯстон ва тариқи кредит ҳам ҳастаги иншоалло ки маъқултон мешавад. баъдан хонаҳотона, заминотона, квартираҳотона, мошинотона, чизе ки боша, агар ки хоҳиши дар кӯтоҳтарин муддат савдо кардан дорен, чунки рекламҳое ки мекунем оддӣ нестай, чӣ хел мебинед дар ҳамаи ҷо наворумон ҳастай бача азиз. иншоалло ҳаракат карда фурӯхта метем. чизе ҳастай дар WhatsApp оиди масъала муроҷиат бикунед, наворама шурӯъ мекунем бачаҳо. дӯстони азиз, кадоми шумо дар Москва ҳастен, Московский област ҳастен, кор мекунед, фаъолият мекунед, хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, Сауду ТВ ширкати Акаи Нозима тавсиятон метавад ки тӯли як чанд солае ки оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд, борҳои шуморо бурда мерасонанд. пашти ҳар ҳафта иншоалло ки бор ба Тоҷикистон мерасад. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ҳисор, Шаҳринав, Регар, Ваҳдат, Бухтар, Вахш, Хурусон, Ҷилигул, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восекулоб ва дигар самтҳои Тоҷикистон бор мебаранд дӯстон. агар ки борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, худшон омада ба ҷои изистон бортона мегиранд, мебаранд. масъалаи хизматрасонӣ дараҷаи олӣ бо нархҳои арзон кор мекунанд. фақат дӯстон вақте ки занг мезанем мегӯем ки мо аз канали Сауду ТВ тамошо кардем. борҳотона роӣ кунем бародар азиз. ва дӯстони азиз, кадомитон ами наворои Сауду ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен, дураи ватан ҳастен, Сауду ТВ телеграм канал кушодаги бача азиз, силкаш дар ами таги комментария. ана ҳами телеграм канали Сауду ТВ дӯстон, бовар кунед, канал беҳад зур пеш афзай. силкаш дар комментария дар омада тамошо. дӯстон, мегзарем ба аввалин хонаи назди ҳавлигии равонкардагӣ. видеонавора дӯстон бо диққат сабр карда хушрӯ тамошо кунед. хонаи назди ҳавлигӣ ҳастае ки дар шаҳри Ваҳдат, ҷамоати Гулистон, деҳаи иҷтимоиёт қарор дорад бача азиз. 10 сотиқ заминай, 4 дар хона, боз 2 хонаига дар ин тараф ҳастай бача азиз. обши 6 дар хона. мега ки 330 000 мегем. дар ин тараф хонаҳои семенблок аз пушти хона бо хонаҳои тайёрам ҳастай дӯстон. ҳамин хонара, ҳамин участкара метавонем 2 тақсим карда 2 участкам бикунем бачаҳо. хонара 2 тақсим карда мешавад, 2 участка. об свет, об дар замин баровардагӣ мега, матор қатъияй, мачиташ наздикай, мактаб, беморхона, аптека, ҳамсоядеҳай, яъне ки 500-600 метр дурай. мумкин 1 километрам нашавад дӯстони азиз. наздикишта сешанбе бозорай, 2 хонаи дигариш сохтагиай, бо калидор, баня дар дарун. 4 хонаи дигар чӣ хеле ки дидастем бо калидораш барои коттедж сохтан кардагӣ, фундаментош рехтагӣ тайёрай. рост дига мега 7-8 моҳ мешавад зиндагӣ дорем, ҳоли ошхонаву оғил кардагӣ нестем. ина марҳамат. нархи зурай бачаҳо, беҳад нархи беҳтаринай. хеле шароиту қати дар ҷое ки мақсад ободай, хеле нархҳо фикр мекунем редка мешавад. боз темболи 6 дар хона дорад дӯстон обши. ина марҳамат 10 сотиқи замин 330 000 сомонӣ. аз нуми канали Сауду ТВ ба дили пир метавонен муроҷиат бикунед дӯстони гиромӣ. марҳамат, занг бизанед. дӯстон, мегзарем ба дуюмин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки 320 000 сомон ай. нигоҳ кунед чӣ хел квартира бо тамоми санъат шай дӯстон. хушрӯ гӯш кунед. ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, перепуту бад накунед Душанбе гуфта. ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, кӯчаи Техника, Саъдӣ, доми 11, сентрда қарор дорад.
сентри ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ. Духонага 42 квадратай. Кадомитон мегирем бачаҳо? Ҳамин маҳдагбори ошно шава. Дар этажи дуюмай. Канализатсия дора. Ду рақам дасти WhatsApp рӯи экрани шумо. хонаҳоро меган нав ремонт кардем. Бо тамоми шароитҳои хуби замонавӣ зиндагӣ мекунен. 320 42 квадрат ремонтҳои дараҷаи олӣ. маълумоти праша занг бизанем бачаҳо. ҳамин хона дӯстон ба ҳамин нарх арзанда ҳаст ё ин ки нестай? мо ака мехоҳем ки ҳамин мнени шуморо фаҳмем да дӯстон, чунки баъзе хонаҳоро мегем равон мекунан. мисол хонаҳо ҳастай арзишаш 500 000 боша, агар мемонанд 300 000. мисол баъзе хонаҳо ҳастай арзиш 600 000, нарх мемонанд 800 000. чунки дӯстон комментҳои шумо ҳам важниҳай. хулоса чӣ саволҳое метем рафти тамошои навор комментҳо қатъи ҷавоб битем бачаҳо. 320 000 сомон духонага 42 квадрат этажи дуюм дай дар сентри ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ. ина марама ҳамон тарафо одамое ки хона куфтесен, хонаи арзон бигиренаш ошно шава. ана ака навор да лайк монед, дар ҳамин канали ма ҳозир подписатсия кунен. чизе ки дорен роӣ кунен, омада хонаҳотонам аз пешам профессионал наворам карда дар якчанд сайтҳо рекламагузорӣ карда метонем, имконият дорем бачаҳо азиз. дар ҳамаш ин масъалаи ҳамаш WhatsApp мада муроҷиат бикунед дӯстон. мегзарем ба сеюмин квартираи фурӯшӣ дӯстони азиз. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки як ҳуҷрага квартира дар этажи сеюм бо масоҳати 35 метри квадратӣ дар шаҳри Турсунзода дар 4 микрорайон. як хонага этажи сеюм 35 квадрат 4 микрорайон, қафои мағозаи дастрас наздики мактаби 75. 250 000 ремонти дараҷаи оли хушроак. ина баромад 35 квадрат дар этажи сеюм 250 000 сом иншоалло бо муомила дорад. нафарое ки ҳамон одамое ки аз шаҳри Турсунзода аз регари пешина наздики мактаб, наздики магазин квартира арзон гуфтесем, пас марамат занг занен. ана ин рақамҳои ма мондагием дар поён бародари азиз бо ранги сурх WhatsApp барои реклама. мақсада чизе ки дорен метонен роӣ кунен. канали Саудо ТВ, Саудо ТЖ, Агентство ТВ ва дигар каналҳо хулоса дар хизмати шумо. TikTok, Telegram, Instagram дам реклама мекунем. мегзарем ба чорумин квартираи фурӯшӣ. боз дӯстон квартираи фурӯшӣ ҳастае ки як хонага квартира ҳастае дар этажи 11 бо масоҳати 40 квадрат шаҳри Ҳисор сентри Себистон мега дӯстон. сентри Себистон доми 12 этажа, хона дар 11 этаж. одамо аллакай зиндагӣ доранд. хона ремонт, монтаж, шкатур, стяжка, пол, шпаклёвка кардагӣ. ана ҳамин доми замонавӣ да қарор дора. сентри Себистон шаҳри Ҳисор 235 000 сомонӣ. боз иншоалло муомила дора. марамат сон занг бизанен. хонаҳо чӣ хеланд? наворот чӣ хел шасе бачаҳо? хонаҳои ба таби дилтон ҳастай нестай? оё ҳаст нафарое ки аз ҳамин канали Саудо ТВ хона харида боша? ҳаст нафарое ки мисол хонаша савдо карда боша? мо шумора ждат мекунем комментотона. мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ дӯстон. хонара дидасен? нархаш 115 000 сомон ай. 6 хонага ҳай. 15 сотиқ замин дора. мактаб, магазин ё дур нестанд дӯстон. об дора, свет дора. хулоса ки савхози Правда дар сеюм қарор дора. 15 сотиқ замин, 6 комната, 115 000 сомонӣ. занг бизанен. ба хотири ҳамин хонаи арзон дӯстон якта лайк шава, дар ҳамин канали Саудо ТВ подписатсия шава. иншоалло ки ин хона маъқултон мешава. дар WhatsApp шон дӯстон метонен муроҷиат бикунен, оиди хона маълумоти бештаршам мегирен дӯстон. марамат занг бизанен.
дӯстон, мегзарем ба шашумин квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастае, ки дар соколни этаж қарор дорад. Расчёти ҳамаро мегирем бачаҳо, медонен. Ҳама тарафа фикр мекунем, баъд навор мекунем. Мақсад одамое ҳастае, ки квартираи арзон мекува 173 000 сомонаи як хонага дар соколни этаж қарор дорад. 33 метри квадратияи дар ноҳияи Рӯдакӣ, гардиши фабрика Ленинграда қарор дорад. Срочна фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ, гардиши Ленинград, дар соколни этаж, подвалда ҷойгир ҳастай. хуб, мақсад дидесен кадом ҳолати коробка дӯстони азиз савдо мешавад. Дӯстони азиз, нархша 173 000 мега. рақамҳои телефоношона мегзорам рӯи экранатон. боз маълумоти бештарша занг бизанед, бигирен дӯстони азиз. одамое ки лозим тона ина марама дӯстони азиз бигиренш. ва дӯстон, мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ. дар шаҳраки Сомониён дар ноҳияи Рӯдакӣ хона фурӯхта мешавад. квартира яне ки дар этажи панҷум як хонага масоҳати 40 квадрата 229 000 мега. шаҳраки Сомониён. адрес: шаҳраки Сомониён, назди идораи налог, новостройка, документҳои шартномавӣ, ремонт коробка. як хонага 40 квадрат 10 этажа дом дар панҷум этаж, як талиф дора. фавран фурӯхта мешавад. иҷозати ремонт баъд аз 3 моҳ пас мешавад. кухни дора, дута тиреза дора. варианти духонага карданам дора дӯстон, чунки дута тиреза дора дӯстони азиз. 229 000 сомон савдо мешавад. бо марама дӯстон маълумоти бештарша занг бизанед. ва дӯстон, мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшимон. квартираи фурӯшӣ ҳастае, ки дар шаҳри Хуҷанд қарор дорад. подписчикои хуҷандӣ ҳам дорем да бачаҳои азиз, тамошо мекунанд, навор мекунем. як хонага масоҳати 53 квадратни метр. срочна фурӯхта мешавад. дом тайёр, ремонт мекунида, даромада зиндагӣ мекунӣ. дар этажи ҳаштум ҳолати коробка, яъне ки масъалаи ҳуҷҷатоша хай занг мезанен, боз мепарсен. 53 квадрат дар ҳаштум маҳаллаи ҳаштум микрорайони шаҳри Хуҷанд. 239 000 сомон боз муомила дора дӯстон. новостройка дар этажи ҳаштум. маълумоти бештарша занг бизанед. дӯстон, мегзарем ба нӯҳумин квартираи фурӯшимон. боз квартираи фурӯшӣ ҳастае, ки як хонага квартира дар этажи чорум бо масоҳати 30 метри квадратӣ дар истиқлол яги шаҳри Бустон, Гулистон, Қайроқум аст-ку дар амуҷа қарор дорад дӯстон. истиқлоли ягшдай 220 000 мега. 30 квадратай, ремонтш кардагӣ, тайёр, хушроҳак, беҳтарин замонавӣ кардагӣ. ҳами шаҳри Бустон, дӯстон, Гулистон бо темболи истиқлол якшам гарини ҷои зурай да, яъне ки ҷош ободай, шароитҳои беҳтарини зиндагӣ дора. масъалаи транспорт, масъалаи мактаб, магазино ва ин масъалаҳо иншоалло ки камбуд надора. 220 000 сом бо муомила дора. марама занг бизанед. ва дӯстон, мегзарем ба даҳумин квартираи фурӯшие, ки дар даҳум этаж қарор дорад. квартираҳои фурӯшӣ тариқи кредит дода мешавад. пешпардохт 100 000 сомон. нигоҳ кунед дӯстон, пешпардохт 100 000 сомонӣ. 39 квадратаи духонага квартира мешавад. дар этажи даҳум, гардиши Ленинград, дар ноҳияи Рӯдакӣ, шаҳри Душанбе. 208 000 сомон дӯстон. 100 000 ша метен, боқӣ мондаша. мақсад ҷа ҳастаи варианти 18 моҳа,
ҳастаи варианти мисол 2 сола, 6 моҳа чӣ хеле маъқултонаи майда споридан мегирем бачаҳо. Без ремонт коробка мешава. хуб нигоҳ кунед, кредит дода мешавад, пешпардохт 100 000 сомон меспорӣ, мондагиша кам то буд шудани сохтмона меспорем. Лифт дора. Дигар вариантҳои калонам дорем. Мақсад ҳамеша мо навор кардем 39 квадраташа, бо ҳастаи шояд 50 квадрата, шояд 60 квадрата, 100 квадрата. оиди ҳамаш вақте ки занг мезанем мегӯем ки мо аз канали Саудо ТВ тамошо кардем. Саудо ТВ ки ҳар рӯза хонаҳоро савдо мекунад бачаҳо. мегзарем ба 11-умин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дӯстон, дар ватанасосаи шаҳри Душанбе 203 000 сомон, 4 комната, 4 сотиқ замин дар ватанасос дар шаҳри Душанбе. срочна фурӯшӣ, парки айнӣ, пеши парки айнӣ кулписта меган ку. болои част замини фурӯшӣ 4 сотиқ, қати 4 времянка хона, поёни ҳавлӣ, боғай документо, қарори суд, сатвоиза, мактаб, магазин, заправка, электромобило ҳастай, роҳ то хона асфалтай. вариант мошин ҳастай, фақат Opel, Hyundai, Camry, Toyota бо нархи бозор дӯстон. Марамат дӯстон занг занед. навори мо ҷанбасид. ана бо далши барои қабули реклама чизе ки дар шумо боша агар метонен муроҷиат бикунен. омада хонаҳотона наворам мекунем ё ки худтонам роӣ мекунен, рекламаи хушрӯ када фурӯхта метем бачаҳо. ва дӯстони азиз, кадомитон ами наворои Саудо ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен? дураи ватан ҳастен? Саудо ТВ телеграм канал кушодаги бачаҳо азиз, силкаш дар ами таги комментария. ана ҳами телеграм канали Саудо ТВ дӯстон. бовар кунед, канал беҳад зур пеш аст. силкаш дар комментария дар омада тамошо кунед.